сокинони ҷамоати чорку дар марзи исфара бо нӯҳияи ботканди қирғизистон аз муноқишаи нав дар марз бо ин кишвар хабар доданд сокинони чорку ба пойгоҳи хабарии бомдод гуфтанд ки шоми чордау май тахминан соати бда сокинони қирғизистон хонаи шаҳрванди тоҷикистон ғафуров баҳром бобоҷонобичро дар маҳаллаи хайрбод оташ заданд дар натиҷа ҳамаи чор уҷраи ин хона бо тамоми ҷиҳозаш ба коми оташ рафтааст сокинони хайрбод мегӯянд хонаи баҳрум ғафуров пурра дар қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон сад метр дарунтар аз хати баҳсии марз ҷойгир шуда буд сокинон дар сӯҳбат бо бомдод ҳамчунин хабар доданд ки вақте ки онҳо ҳамроҳи марзбонони тоҷик ба фурӯ нишондани сӯхтор дар хонаи баҳром ғафуров машғул буданд сокинони қирғизистон дусадус дарахти мевадиҳандаро ки сокинони чорку дар мавзеи сиёку шинонида буданд шикастанд ё буриданд аксари дарахтҳои шикаста ниҳолое буданд ки сокинони чорку тоза дар ин мавзеъ шинонда буданд дар аксҳо ва сабти видеое ки ба пойгоҳи хабарии бомдод аз чорку фиристоданд дида мешавад ки сокинон талош доранд то оташро фурӯ нишонанд вале дар охир мебинем ки аз он хона танҳо чор девори қоқ ва боми сӯхтаву хокистаршуда боқӣ мондааст дар аксҳо ҳамчунин ниҳолои шикаста ва ҳатто бо решааш аз замин кандашуда дида мешавад ин ҳодисаро зубайдулло шумадов сухангӯи шаҳрдории исфара дар фейсбук тасдиқ кардааст вале мақомоти расмии қирғизистон инро ҳанӯз шарҳ надоданд